дар даври сеюми фестивали ҷумҳуриявии ҷилваи рангҳо роҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оила, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистону вазорати идораҳои мамлакат иштирок намуданд. Дар ифтитоҳи чорабинӣ оид ба фарҳанги либоспӯшӣ ва эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ибрози андеша карда шуд. Сипас бо иштироки ҳофизони шинохтаи ҷумҳурӣ намоиши либосҳои миллӣ аз қабили чакан, атласу адрас пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Бояд гуфт ки фестивали мазкур бо мақсади гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ, тарбияи эҳтиром ба либоси миллӣ, ҳисси зебоипарастӣ, бедор намудани завқи баланди аҳолӣ ба маданияти либоспӯшӣ, бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон даври ҷамъбастии фестивали ҷумҳуриявии ҷилваи рангҳо, либосҳои миллӣ ва муосир барои кӯдакону наврасон, ҷавондухтарону ҷавонписарон ва занону мардон доир шуд. Мавриди зикр аст ки фестивали ҷумҳуриявии ҷилваи рангҳо, либосҳои миллӣ ва муосир барои кӯдакону наврасон, ҷавондухтарону ҷавонписарон ва занону мардон дар асоси банди 7-уми ҷадвали баргузории фестивал намоиш, ид ва озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 раҳандозӣ гардида, дар он тарроҳону дузандагон, эҷодкорону рассомон ва аҳли илму фарҳанг маҳсули эҷоди худро ба намоиш гузошта, ҳунари зебои офарии онҳо тарғибу ташвиқ гардид. Бояд гуфт ки фестивал бо фарогирии намояндагони тамоми манотиқи Тоҷикистон дар 3 давр сурат гирифт. Даври якум бо муайян намудани беҳтарин тарроҳон, дузандагон, эҷодкорон, рассомон аз маҳалла, деҳа, деҳот ва шаҳраку ҷамоатҳо дар сатҳи ноҳия ва шаҳр, даври дуюм дар сатҳи шаҳри Душанбе ва вилоятҳо, даври сеюм бошад дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор гардид. Дар фестивал синни соли иштирокчиён аз 3 то 40 сола муқаррар гардида ба намоиш ва ороиши зебогии либос эътибори хоса дода шуд. Фестивал аз рӯи 6 номинатсия: намоиши либосҳои кӯдакон ва наврасон, намоиши либосҳо барои персонажҳои афсонавӣ ва хоси корвони шодбошӣ, намоиши либосҳои рӯзмарраи духтарон, бонувон, ҷавонписарону мардон, намоиши либосҳои маросимӣ ва идона, намоиши либосҳои расмӣ, намоиши либосҳои арӯсии миллӣ ва муосир баргузор гардид. Иштирокчиёни фестивал дар пешниҳоди либосҳои муосир гуногунрангии нақшу нигори маҳалҳоро эҳё намуданд. Беҳтарин иштирокчиёни фестивал аз тарафи кумитаи тадорукот бо диплому сипосномаҳо ва ташаббускороне ки дар баргузории фестивал саҳмгузорӣ намуданд, бо сипосномаи кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд.